инавбат машварати омӯзишии роҳбарони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ноҳияи Шоҳмансур дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 65 баргузор шуд. қабл аз оғози машварат ширкатдорони он бо дастовардҳои хонандагони ин таълимгоҳ шинос шуданд. ҷои таъкид аст, ки муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 65 яке аз таълимгоҳҳои фаъол буда хонандагони он пайваста дар озмуну чорабиниҳои гуногун сатҳ аз ҷумла озмуни ҷумҳуриявии илм, фурӯғи маърифат ва олимпиадаҳои фаннӣ ширкат варзида сазовори мавқеи ифтихорӣ мегарданд. маврид ба зикр аст, ки 4 нафар хонандаи ин таълимгоҳ гирандагони стипендияи президентӣ дар соли 2021-2022 мебошанд. ширкатдорони машварати омӯзишии директорони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ноҳияи Шоҳмансур дар идома дар машғулиятҳои таълимии муассиса иштирок намуда бо маҳорати омӯзгорон ва хонандагони ин таълимгоҳ шинос шуданд. мавриди зикр аст, ки дар асоси нақшачорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва татбиқи барномаву стратегияҳои соҳавӣ дар муассисаҳои мактабиву томактабии пойтахт мунтазам машварату тадбирҳои омӯзишӣ ташкил карда мешаванд. мувофиқ ба нишондоди фармоиши сардори сароюсати маорифи шаҳри Душанбе, дар ноҳияҳои шаҳр машварати омӯзишӣ барои директорони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ҷараён дорад. дар ин ҳамоиши навбатӣ масъулини шӯъбаи маорифи ноҳияи Шоҳмансур ва роҳбарони таълимгоҳҳои ҳудудии ноҳия ширкат намуданд ва доир ба мавзӯъҳои гузаштаи омӯзгорон андешаҳои худро баён намуданд. ҷои таъкид аст, ки баргузории чунин машваратҳо барои тақвияти малакаву маҳорати омӯзгорон, табодули таҷриба миёни сарварони муассисаҳо ва рушди соҳа заминаи мусоид мегузорад. хуб, дар асоси нақшачорабинии сароясати маорифи шаҳри Душанбе ва шӯъбаҳои маорифи ноҳияҳои пойтахт ҳанӯз аз оғози соли таҳсили 2021-22 дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва ҳамчунин дар муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ семинар машваратҳо байни роҳбарони муассисаҳои таълимӣ баргузор шуда истоданд. ҳадаф пеш аз ҳама таҷрибаи ивазкунӣ ва омӯзиши таҷрибаи якдигар дар муассисаҳои таълимӣ мебошад ва фикр мекунам, ки маҳз роҳандозии ҳамин гуна тадбирҳо буд, ки шаҳри Душанбе таи чанд соли охир дар самти дастовардҳо дар озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ва озмунҳои соҳавӣ дар сафи пеш қарор дорад ва ман бовари комил дорам, ки дар натиҷаи амалишавии чунин нақшачорабиниҳо дар солҳои минбаъда низ дар ишғол кардани ҷойҳои ифтихорӣ дар озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ва сатҳи минтақавӣ шаҳри Душанбе дар ҷои аввал мемонад. роҳбарияти шӯъбаи маорифи ноҳияи Шоҳмансур нақшачорабинӣ таҳия намуда, дар асоси он баргузории чунин машваратҳоро дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ҳудуди ноҳия пайваста ба роҳ монданд. таваҷҷӯҳи хоса ба самти маориф ва татбиқи нақшачорабиниву барномаҳои ин бахш боис гардидааст, ки рушди соҳа таъмин шавад.